салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. дирӯз камарбанди чемпионии размгари тоҷик Фаридун Одилов ба Тоҷикистон омад ва беш аз ҳазорҳо мухлисон дар фурудгоҳ ӯро истиқбол гирифтанд. Ин ҳам дар ҳошияи чемпионшавии ӯ дар ташкилоти размии EFC ба миён омад. Фаридун Одилов миёни журналистон ва мухлисони дар фурудгоҳ буда изҳор кард ки бо ҳифзи як бори дигари камарбанди чемпионии EFC ӯ имконият пайдо мекунад то карьераи варзишиашро дар машҳуртарин ташкилоти размӣ яъне UFC идома диҳад. ёдовар мешавем ки Фаридун Одилов чанд рӯз пеш дар рақобати ҷоизавии ташкилоти размии EFC бо шикасти размгари рӯз аз тими Фёдор Емельяненко Сергей Калинин камарбанди чемпионии вазни миёнаро соҳиб гашт ва мавриди тавсифи размгарони хориҷи кишвар қарор гирифт. ӯро аз раҳбари ташкилоти размии EFC Ҳабиб Нурмагомедов сар карда то Магомед Исмоилов размгарони машҳури дигари рус мавриди тавсифу диққат қарор доданд. яке аз машҳуртарин размгари кавказӣ Магомед Исмоилов ҳангоми таҳният ва чанд шӯхиҳои ба худ хос нисбати Фаридун гуфт ки бо ин сабку ҷуръате ки Фаридун дорад оянда шояд ӯро дар бузургтарин октагонҳои ҷаҳонӣ бубинем. Магомед инро гуфту ба сифати шӯхӣ камарбанди Фаридунро гирифта рафт. хулас дӯстон, моро фақат мебояд интизор шуд то Фаридун баъди ҳифзи камарбандаш ба UFC равад. ба умеди ниятҳои нек ба пеш меравем. ҳоло барои шумо як маълумотеро пешниҳод мекунам ки ба қавле даҳонатон боз мемонад. ринг анонсери машҳур Майкл Баффер дар як баррандагиаш дар ринги бокс маблағе кор мекунад ки 70% боксчиҳои дунё он қадар маблағ ба даст намеоранд. шумо фаҳмидед гап сари чӣ касе меравад? ҳамун нафаре ки дар мусобиқаҳои машҳуртарини боксӣ бо фарёди махсус боксчиҳоро ба ринг даъват мекунад. Майкл Баффер соли 1984 аввалин бор 5 калимаи машҳур Let's get ready to rumble-ро ки дар тарҷумаи тоҷикӣ биёед ба ҷанг тайёр мешавемро ифода мекунад истифода бурд ва соли 1992 маҳз ҳамин ҷумла расман ҳуқуқи муаллифӣ пайдо кард ки дигар ҳеҷ аз баррандаҳо ҳуқуқи истифода бурдани онро дар чорабиниҳои варзишӣ надоранд. аз ин рӯ Баффер ин ҷумларо дар ринги бокс ҳамон вақте истифода мебарад ки барои ҳамин 5 калима маблағ ҷудо намоянд. медонед як маротиба истифода бурдани ҷумлаи мазкур аз ҷониби Баффер чанд сум меистад? аз 25 то 100 ҳазор доллар. ва ба иттилои дар чорабиниҳои қаблӣ Баффер чандин маротиба танҳо барои ин ҷумларо истифода бурдан то 1 миллион доллар кор кардааст. агар ба размгарони UFC муқоиса кунем, пас дар охирин марҳилаи рақобатҳои UFC яъне UFC 257 ки 22 размгар иштирок доштанд, 16 нафари онҳо аз 100 ҳазор доллар камтар ба истилоҳ гонорар гирифтанд ки Баффер ҳеҷ гоҳ аз 100 ҳазор доллар кам пул кор накардааст. мегӯянд ки ба баъзае худо ҳам ту медиҳад. ахиран маълум шуд ки Неймар чанд вақти дигар наметавонад ба майдон барояд. ин ҳам пешрӯи бозии муҳими дастаи Парижӣ бо дастаи Барселона аст ки акнун Неймар наметавонад парижиҳоро кӯмак намояд. хулас Неймарро табибон муддати 4 ҳафта иҷозаи футболбозӣ кардан надоданд ва чун ҳамеша бразилӣ аз ҷониби мухлисону кордорони футболу расонаҳои иттилоотӣ мавриди интиқод қарор гирифт. ӯро ба он муттаҳам мекунанд ки ӯ доим осеб мебардорад ва бештари вақти худро ба истироҳат мегузаронад. ҳолон ки молики дастаи PSG барои ӯ 222 миллион евро сарф карда буд то даста ба натиҷаҳои назаррас ноил гардад, вале Неймар ҳеҷ дасте ба пешравии бошгоҳ надорад. Неймарро низ чунин суханҳо озурда карданд ки дар саҳифаи инстаграмаш навишт: баъзан ман аз сабки бозии худ норозӣ мешавам, чунки ман бештари вақт бо ҳариф наздик мешавам ва доим ба поям мезананд. ман ғамгин мешавам ки аз ҷониби футболбозону мураббиён ва мухлисону расонаҳои иттилоотӣ чунин суханҳоро мефаҳмам. ӯ арзандаи ба қавле шатта хӯрдан аст, ӯ гирёнчак аст, ӯ ба қавли худамон эрка аст, ӯ кӯдак аст ва ба монанди ин дигар гапҳо. ман рости гапро гӯям, ин суханҳо маро озурда мекунанд ва ман намедонам ки бо чунин интиқодҳо ман одат карда метавонам ё на. ман фақат мехоҳам ки бо бозӣ кардан дар майдон хушҳол бошам, дигар чизе нест, навиштааст Неймар. Неймарам ҳақ асту мухлисонам ҳақанд дӯстон. вақте ман мухлиси Неймар бошам, мехоҳам ки ӯ доим дар майдон бошад, на дар клубҳои шабонаи шаҳри Париж. дастаи Бавария бо ғолиб омадан дар мусобиқаи чемпионати ҷаҳон миёни бошгоҳҳо аз 6-умин ҷоизааш истиқбол гирифт ва бо ин тартиб рекорди дастаи Барселонаро такрор намуд.
дастаи каталонӣ соли 2009 ба гирифтани 6 ҷоизаи пайҳамӣ сазовор гардида буд ва баъди 11 сол ҳамакнун ин корро Бавария такрор мекунад. Сармураббии собиқи дастаи Бавария ва Барселона Пеп Гвардиола аз пирӯз шудани дастаи Бавария дар чемпионати ҷаҳон миёни бошгоҳҳо истиқбол карду чунин суханҳоро арзонӣ дошт: кулли мухлисони дастаи Баварияро таҳният мегӯям, махсусан барои сазовории 6 ҷоизаи пайҳамӣ. Ман аз онҳо ифтихор мекунам ва ҳар бозигари ин дастаро сидқан табрик мегӯям. ба сармураббии дастаи Бавария Ханси Флик муроҷиат карда гуфтаниям, ин бошгоҳ дуюмин аст ки ба гирифтани якбораи 6 ҷоиза сазовор гардидааст. инро қаблан дастаи Барселона карда буд. аз ин рӯ ман Мессиро занг мезанам то бачаҳоро ҷамъ кунаду миёни мову шумо як рақобати дигар барои 7-ум ҷоиза баргузор шавад, навиштааст шӯхӣ карда Пеп Гвардиола. ояндаи капитани Реал Серхио Рамос ҳоло ҳам номуайян аст. ҳимоятгар то ҳол шартномаашро бо дастаи шоҳона дароз накардааст. ӯро бо Манчестер Юнайтед алоқаманд мекарданд, аммо маълум карда шуд ки дастаи англисӣ то ҳол бо намояндаҳои Рамос ба алоқа набаромадаанд. ПСЖ низ ба Рамос ҳавасмандӣ дорад, аммо танҳо дар ҳолати агенти озод шудани футболбоз ба ӯ шартнома пешниҳод хоҳад кард. хабар медиҳад журналист Фабрицио Романо. қаблан хабар дода шуда буд ки Реал аллакай рафтани Рамосро аз даста қабул кард. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.